ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз дар кохи Борбат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамомади тантанавӣ ба ифтихори 26-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ карданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст тамоми ҳайати шахсии ҷузъу томҳои ҳарбӣ ва кулли шаҳрвандони кишварро бо санаи муҳими таърихии 26-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. Сарвари давлат оид ба таърихи 26 соли таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ аз имтиҳону озмоишҳои сахту сангин гузаштану ба як сохтори муташаккилу боэътимод ва нерӯи пурқудрати ҳимоятгари давлат ва халқи Тоҷикистон табдил ёфтанаш андешаронӣ карданд. таъкид гардид ки қувваҳои мусаллаҳ кафили амнияту якпорчагии давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон буда хизматчиёни ҳарбӣ ҷузъу томҳои низомӣ дар ҳифзи марзу бӯми ватан, таъмини амнияти давлат ва зиндагии осудаи сокинони кишвар саҳми бузург доранд. дар даврони соҳибистиқлолӣ ба дӯши хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ вазифаҳое гузошта шудаанд ки тақриди миллат ва давлат, истиқлолияту соҳибихтиёрии ватан, сулҳу оромӣ ва суботи сиёсии мамлакат аз ҳалли онҳо вобаста мебошад. ҳифзи марзу бӯми кишвар аз таҳдиду хатарҳои замони муосир, таъмин намудани амнияти давлату миллат ва суботу оромии ҷомеа бидуни қувваҳои мусаллаҳи тавоно ғайриимкон мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки сарбозони қувваҳои мусаллаҳ дар солҳои аввали истиқлолият дар шароите ки сару либос ва силоҳу лавозимоти дуруст надоштанд, дар барқарор намудани сохти конститутсионӣ ҷонбозиҳои зиёде карданд ва ҳазорон нафари онҳо дар ин роҳ қурбон шуданд ки хотираи неки муборизони роҳи озодиро халқи сипосгузори тоҷик ҳеҷ вақт фаромӯш намекунад. дар рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарастӣ, садоқат ба ватан ва савганди ҳарбӣ, ҳушёриву зиракии сиёсӣ ва дӯстиву рафоқат тарбия кардани афсарони ҷавон ва сарбозон аз ҷумлаи масъалаҳои муҳимтарин мебошад. ҳукумати Тоҷикистон бо вуҷуди мушкилоти муайяни иқтисодӣ доир ба таҳкими иқтидори мудофиавии кишвар ва баландбардоштани ҳифзи иҷтимоии хизматчиёни ҳарбӣ ҳамаи тадбирҳои заруриро андешида истодааст. президенти мамлакат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд ки мо ба қувваҳои мусаллаҳи кишварамон эътимоди комил дорем ва медонем ки онҳо минбаъд низ истиқлолияту озодии Тоҷикистони маҳбубамон, амнияти давлат ва суботи оромии мардуми моро ҳамчун сипари боэътимод ҳимоя мекунанд. ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатиро бо интизоми қавӣ, омодабошии доимии ҷангӣ, рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва садоқат ба касби бошарафу муқаддаси худ истиқбол мегиранд. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар тамоми ҳайати шахсии ҷузъу томҳои низомии мамлакатро ба ифтихори 26-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ табрик гуфта, ба ҳамаи онҳо саломативу сарбаландӣ ва дар роҳи ҳифзи ватани соҳибистиқлоламон рӯҳи шикастанопазир ва иродаи қавӣ орзу карданд. ҷамомади идонаро барномаи рангиру пурмуҳтавои консертӣ бо иштироки аҳли ҳунару фарҳанги кишвар шукӯҳи тоза бахшид ки тӯҳфаи арзандае барои афсарону сарбозони содиқи ҷумҳурӣ мебошад. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ тасдиқ гардид. он аз тарафи иттифоқи рассомони Тоҷикистон дар асоси хулосаҳои донишмандони Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон омода шудааст. рамзи мазкур арчамонанд буда аз 7 табақ иборат мебошад. ҳамаи табақаҳо аз давраҳо иборат буда мазмуни гардиши фалак ва коинотро ифода менамояд. ҳар давра бо нақшу нигори миллӣ ороиш дода шудааст. дар гирдогирди табақаҳо гулдузиҳои гуногун ва дар табақаи охирини суманак гули наврӯзӣ чун нишонаи эҳёи табиат гузошта шудааст. дар асоси хулосаҳои донишмандон, мардумшиносон ва фолклоршиносони тоҷик ва дигар олимони ҳавзаи Наврӯз аз миёни рамзҳои наврӯзӣ ки аз гулҳои сиёгӯш, лола, гули зард, шохи дарахти ғунчадор ва паррандаҳои асотирӣ, симурғ ва парасту иборатанд, суманак ва гули наврӯзӣ ҳамчун рамзи истиқболи
جشن نوروز بین المللی سال نو ملی و پیک آمد بهار فیضبار در جمهوری قبول گردید. منبع سومنک و گل نوروزی همچون رمز ملی برای جشنگیری سال نو ملی و نوروز بین المللی استفاده خواهد گشت. دانشمندان بر آن عقیده‌اند که سومنک در همه منطقه‌های تاجیکستان معمول بوده، همچون رمز سرسبزی و خرمی در عرفه سال نو ملی و جشن نوروز آموده می شود. سومنک اینچنین افادگر پیدا شدن زمینداری و کشاورزی در میان قبیله های آریایی بوده، مناسبت و محبت دهقانان را به گندم که رزق و روزی آدم است افاده می نماید. در ظرف گرد آماده کردن سومنک رمز کائنات و زمین بوده، جاودانگی طبقه انسان را تصویر می نماید. بعد جهانی شدن عید نوروز سازمان ملل متحد و سازمان یونسکو سومنک در کره زمین را با نوشتجات روز نوروز بین المللی همچون رمز نوروزی انتخاب کرده در شبکه‌های اجتماعی پهن نمودند. با وزارت و اداره ها، تشکیلات و مؤسسه ها، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ها، شهر دوشنبه، شهر و ناحیه ها توصیه داده می شود که رمز مذکور را به جای ارچه در نزد اداره ها، کوچه و خیابان ها، انشاءات و خانه های استقامتی همچون رمز جشن نوروز و تجلیل سال نو ملی از 19 تا 25 مارس سال 2019 نصب نمایند. ساخت کنسترکسیای گذاشتن سومنک و گل نوروزی در خیابان و کوچه ها نیز آماده گردیده منظور شما می گردد. دیزاینران در هر شهر و ناحیه ها می توانند برای نزد حولی ها، مؤسسه های کارخانه ها شکل های مقبول تر کنسترکسیای های طراحی نمایند. نوروز جشن باستانی آریایی ها مخصوصاً ملت کهن تمدن تاجیک محسوب یافته. این جشن بین المللی در خود یک جهان معنی نیک و انسان دوستی را تجسم می نماید. باعث خوشنودی است که امسال بعد قبول انگاره نوروز 2019 بار نخست نمودهای خلطچه های ایدانه برای تحفه های نوروزی نیز تصدیق گردید که از این پس ساکنان می توانند در جشن نوروز از آنها استفاده نمایند. نوروز رمزی پاکی و آبادی، آغاز روز نو و احیای دوباره طبیعت، خصوصا طبیعت ناتکرار و بهشت آسای تاجیکستان، همچون جشن ملی تاجیکان در زمان صاحب استقلالی مقام و منزلت بیشتر کسب نموده تا به سطح بین المللی رسانده شد. امروز این جشن قدیمی و باستانی تاجیکان در سطح بین المللی تجلیل کرده می شود و اعتبار و نفوذ این جشن تبار آریایی همساله افزون می گردد. برای تحکیم بیشتر مقام و منزلت این جشن بین المللی پیوسته در مملکت تدبیرهای ضروری اندیشیده می شود و همساله در آستانه تجلیل این جشن رمز برگزاری آن از جانب پیشوای ملت محترم امام علی رحمان تصدیق گردیده در تمام چاره‌بینی‌های مربوط به عید بهار و جشن نوروز عالم افروز استفاده برده می شود. امسال نیز انگاره نوروز سال 2019 تصدیق گردیده و رمزهای به خود خاص را تجسم می نماید. انگاره نوروز 2019 نمود دایره شکل داشته، در بین آن کره زمین، از دو طرف آن پرچم ملی و پیک بهار، سومنک، پرستو، نقش و نگار گلدوزی همچون رمز هنرهای مردمی و رنگین کمان با نوشتجات نوروز 2019 با زبان تاجیکی انعکاس یافته است. خرسندی بخش است که امسال در برابر تصدیق انگاره نوروز بار نخست نمودهای خلطچه های ایدانه برای تحفه های نوروزی تصدیق گردید. نوروز که برای مردم تاجیک آغاز روز نو، فصل نو و سال نو به حساب می رود، امسال و در سالهای من بعد نیز برای طفلکان و نورسان تاجیک به خصوص تربیت گیرندگان مؤسسه های مربوط به نگاه و بین و تعلیم و تربیت یتیمان و بیپرستانان، پیرانسالان و بیماران و برجاماندگان باز هم مژده‌رسان و خرسندی آور خواهد شد. اکنون در پرتو اقدام های شایسته رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان می توان عنعنه تحفه های سال نو ملودی را در روزهای تجلیل جشن نوروز انجام داد و هر بهار و هر نوروز را برای آنهایی که صاحب تحفه های نوروزی می گردند باز هم خاطرمان و دلنشین گرداند. تاکید کردند به مورد است که خلطچه های نوروزی که برای تحفه ها پیش بینی شده اند با شکل و دیزاین گوناگون تهیه کرده شده، در آنها رمز و انگاره نوروز سال 2019 تصویر یافتند. وزارت و اداره ها، تشکیلات و مؤسسه ها، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت های سوخت و ختلان، شهر دوشنبه، شهر و ناحیه ها می توانند به کارخانه ها و شرکت های خصوصی جهت آماده کردن خلطچه ها از متاهای گوناگون، کاغذ های
рангаю сахт, халтачаҳои полиэтиленӣ ва дигар навъҳои матоъ дастур диҳанд ки намунаи гуногуни халтачаҳоро дар арафаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ омода намоянд. аз намудҳои гуногуни халтачаҳои барои тӯҳфаҳои наврӯзӣ пешбинишуда дар рӯзҳои иди байналмилалии наврӯз сокинони мамлакат метавонанд ба таври васеъ истифода намоянд. нуриддини қурбон, бобуалӣ тағозода, убайдуллои сайвалӣ барои барномаи ахбор. дар ноҳияи қубодиён барои оғози мавсими нави киштукори баҳорӣ корҳои омодагӣ ҷараён дорад. айни замон дар ноҳия зиёда аз 400 техникаву мошиналоти кишоварзӣ мавҷуд мебошад ва хоҷагидорону механизаторон онҳоро аз санҷиш гузаронида барои бартараф кардани нуқсонҳои ҷойдошта тадбирҳои зарурӣ меандешанд. гузориш аз ноҳияи қубодиён. дар ноҳияи қубодиён деҳқонону кишоварзон барои оғози мавсими нави кишту кори баҳорӣ омодагии ҳамаҷониба дида техникаҳои кишоварзиро аз санҷиш мегузаронанд. баъди сари вақт ва бо сифат гузаронидани кишти зироатҳо бахусус пунбадона ҳамасола дар ин айём дар ҳама шаҳру навоҳии пахтакори кишвар корҳои санҷишӣ ва омодасозии техникаву дигар мошиналоти кишоварзӣ ба хати тайёр гузошта мешавад. аллакай мо барои кишти кори баҳорӣ зиёда аз 60 عدد تخم پاشخ‌های آماده کردیم. اینچنین 110 عدد تراکتورهای کارکرد بین قطاری، از آن جمله 2 عدد تراکتورهای کشتی دقیق موجود می باشد. ما الکی کشت و تیار هستیم. рушди соҳаи кишоварзӣ яке аз самтҳои афзалиятноки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта, аҳолиро бо озуқа, саноатро бо ашёи хом ва беҳдошти якмароми вазъи иқтисодии мардумро таъмин менамояд. طبق اطلاع مسئولین سال از سال خواجگیداران ناحیه قبادیان با استفاده از شرایط مساعد آب و زمین توسط مهنت صافدلانه به نتیجه های نظررس مهنتی نائل گردیده با به دست آوردن فایده صاف پایگاه تکنیکی خود را مستحکم می‌نمایند. به نیت داریم که من در هفته‌های اولی ماه مارس و کشتکاری بهاری مخصوصا با کشتی پنبه‌دانه شروع نماییم. دهقانان و کشاورزان ناحیه قبادیان وابسته به اقلیم که همه ساله به کشتکاری بهاری بروقت‌تر آغاز می‌بخشند، از مساعد آمدن باد و هوای امساله زمین‌های کارم را سری وقت از شودگار برآوردند. زیرا به گفته عالمان و متخصصان شودگاری بروقتی اساس کمشوی کسلی و حشرات‌های ضرررسان، ذخیره نمی در میدان‌های کشت و عامل سیرحاصلی زمین‌ها محسوب می‌یابد. طوری کشاورزان ابراز می‌نمایند برگزاری این قبیل چاره‌بینی‌ها برای باز هم بهتر آمادگی گرفتن کشاورزان مساعد است، زیرا با مصلحت و توصیه متخصصان می‌توانند تا دوره آغاز کشت کمبودی و نقصان‌های موجوده را برطرف نمایند. تورعلی صاحب نظرов، پرویز سفرов از ناحیه قبادیان برای برنامه اخبار. дар ноҳияи вахш низ 700 техникаи кишоварзӣ ба мавсими киштукори баҳорӣ омода карда мешавад. аз рафти санҷиши техникаву мошиналоти кишоварзӣ дар ноҳия худойдоди раҷаб ва искандари саид гузориш медиҳанд. ноҳияи вахш дар ҷодаи пахтакорӣ собиқаи зиёди солҳоро дошта, дар мактаби таҷрибаи пешқадами худ усулҳоеро истифода кардааст ки дар дигар навоҳӣ аз он васеъ истифода кардаанд. солҳои қаблӣ асоси киштаҳои мардуми барзгарро парвариши навъи пахтаи миёнанақ дар бар мегирифту ҳосилнокии қидаъҳо ҳам дар хори талаботи ҳамон давр буд. бо мурури замон ва ислоҳот дар бахши кишоварзӣ имрӯз дар ноҳия ҳазорҳо хоҷагиҳои хурду миёна таъсис ёфта, ҳар як дар ҷодаи хеш муваффақанд. дар 2-3 соли охир буданд хоҷагиҳое ки ҳосилнокиро то ба 50 сентинер расониданд ва ин дастовар буд ки иқтидори иқтисодӣ боло гирифту хоҷагиҳо дар алоҳидагӣ трактор ва мошиналотҳои гуногунро харидорӣ карданд. бо дастгирии корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг дар ноҳия соли гузашта 18 трактори тамғаи МТЗ-80 харидорӣ шуд ки ин ҳам як ҷиҳати дастгирӣ ба мардуми хоҷагидор мебошад. дар ноҳия зиёда аз 750 та техника мавҷуд аст ки аз он 61 عددشро тухми пошакҳо ташкил медиҳад. 9500 гектар замине ки имсол мо ба нақша гирифтагим, зиёда аз 300 гектари ҳамин пахтаи майнаи 9326В ва боқимондаи ҳамин пахтаҳои ирам, флора, кармен, ND123 ва ғайроро ташкил медиҳад. хоҷагии тухмипарварии кулоб аз ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлолияти Тоҷикистон ҳамасола дар таъмини тухмиҳои баландсифат ва ҳосилнокияшон зиёд заҳмати беандоза кашида, ин мавсим дар захирагоҳ беш аз 1000 тонна тухмии босифатро анҷом кардаанд. дар ин хоҷагӣ ҳамчунин дар 300 гектар замин кишти навъи пахтаи майнақт ҳамасола гузаронида мешавад. имсол ҳам тасмим чунин аст. хоҷагӣ дорои 10 трактори байниқаторӣ ва ҳамин миқдор тухмипӯшак
буда боқии онро техникаҳои шудгоркунанда ва дигар мошиналотҳо ташкил медиҳад. дар охир мутахассисон ба кишоварзон нисбати риояи ҳатмии омилҳои агротехникӣ, киш ва парвариши пунбадона ва дигар зироат маслиҳату тавсияҳои судманд дода дар заминҳое ки баъди шудгор чигит кишт мешавад ба таври фаврӣ фаъолиятро ба роҳ монанд то ин ки кишт ба дарозо тул накашад. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Вахш. хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар Судони Ҷанубӣ вобаста ба нооромиҳои дохилӣ 6 миллиону 800 ҳазор аҳолӣ аз норасоии маводи ғизоӣ ва доруворӣ азият мекашанд. дар штати Ассами Ҳиндустон аз истеъмоли нӯшокии пастсифати спиртӣ 50 нафар ба ҳалокат расид. шарҳи ҳамкорони мо. буҳрони иқтисодӣ ба соҳаи тандурустии Венесуэла зарари ҷиддӣ расонд. Табибон иброз медоранд, ки дар беморхонаҳо аз лавозимоти оддии тиббӣ танқисӣ мекашанд. Сокинон аз дорухонаҳо ҳабҳои зарурияшонро дастрас карда наметавонанд. Танҳо аз моҳи ноябр то декабри соли 2018 дар таваллудхонаҳои Венесуэла аз норасоии дорувори 35 тифли навзод фавтиданд. ҳамчунин дар беморхонаҳои Венесуэла таҷҳизоти муосири тиббӣ намерасад, ки ин ҳолати пешомадаро боз ҳам мураккаб менамояд. дар баъзе аз минтақаҳои Венесуэла интиқоли нерӯи барқ ва оби нӯшокӣ ба беморхонаҳо қатъ гардидааст. коршиносон иброз медоранд, ки дар сурати саривақт бартараф накардани ин мушкилӣ марги аҳолӣ дар Венесуэла бахусус занону кӯдакон зиёд мегардад. дар натиҷаи амалиёти қувваҳои ҳарбии ҳавоии Сурия дар музофоти Ҳама даҳо террорист нобуд карда шуданд. дар атрофи шаҳри Сарақиб чанд анбори яроқу муҳимоти ҷангии гурӯҳҳои террористӣ бар асари мушакборон хароб гардид. зимни амалиёти махсуси қувваҳои ҳарбии ҳавоии Сурия сокинони осоишта зарар надиданд. дар деҳаи факиҳаи шаҳри Раққаи Сурия матфани дастарҷамона пайдо карда шуд. аз рӯи маълумоти кормандони сохторҳои қудратӣ эҳтимол дар дохили матфан қариб 3500 ҷасади сокинону сарбозон қарор дошта бошад. аз рӯи маълумоти васоити ахбори оммаи Сурия гурӯҳҳои террористӣ ҳангоми таҳти назорат доштани шаҳри Раққа ба куштори бераҳмонаи аҳолии осоишта ва низомиён даст зада онҳоро дар матфани дастарҷамона дафн намуданд. дар Судони Ҷанубӣ 6 миллиону 800 ҳазор нафар сокинон аз норасоии маводи ғизоӣ ва доруворӣ азият мекашанд. ин маълумот дар гузориши Созмони Милали Муттаҳид дарҷ гардидааст. ба гуфтаи намояндагони ташкилотҳои гуманитарӣ ба минтақаҳои алоҳидаи Судони Ҷанубӣ аз сабаби идома доштани нооромиҳои дохилӣ интиқол додани кӯмакҳои башардӯстона ғайриимкон аст. дар сурати саривақт интиқол надодани кӯмакҳои башардӯстона ба Судони Ҷанубӣ шумораи гуруснагон дар ин кишвар боз ҳам меафзояд. вобаста ба ин намояндагони ташкилотҳои гуманитарӣ аз ҷонибҳои даргир дархост намуданд, ки ҷиҳати интиқол додани кӯмакҳои башардӯстона аз задухурд даст кашанд. ҳамчунин аз сабаби кам будани маводи доруворӣ дар минтақаҳои гуногуни Судони Ҷанубӣ хатари сар задани бемориҳои сироятӣ ба миён омадааст. дар штати Ассами Ҳиндустон аз истеъмоли нӯшокии пастсифати спиртӣ 50 нафар ба ҳалокат расида, даҳо каси дигар заҳролуд шуданд. табибон афзоиш ёфтани шумораи ҳалокшудагонро аз эҳтимол дур намедонанд. зимни гузарондани тафтиш муайян карда шудааст, ки дар таркиби машруботи пастсифати спиртӣ маводи кимиёвии метанол низ ҳаст. кормандони сохторҳои қудратӣ 4 нафарро барои омода кардани машруботи пастсифати спиртӣ ва ба фурӯш баровардани он боздошт намуданд. марги сокинон аз истеъмоли нӯшокии пастсифати спиртӣ дар Ҳиндустон маротибаи аввал нест. чанд ҳафта қабл дар ин кишвар аз истеъмоли чунин машрубот зиёда аз 100 нафар ба ҳалокат расида буданд. дар қисми ҷанубу ғарбии Танзания нақлиёти боркаш ба автобус бархӯрда 19 нафар ба ҳалокат расид. кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ иброз медоранд, ки системаи боздорандаи нақлиёти боркаш аз кор монда, он ба нақлиёти мусофирбар бархӯрдааст. дар маҳалли ҳодиса кормандони мақомоти полис ва табибон фаъолият доранд. дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон аз 2 январи соли 2019 тағйиру иловаҳо ворид карда шуд, ки дар асоси он нисбат ба шахсоне ки дар ворид намуданд истеҳсол ва ба муомилот баровардани дорувории бесифат қалбакӣ ва ба талабот ҷавобгӯ набуда қонуншиканӣ менамоянд ва боиси расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ё мубталои сирояти вируси норасоии масмумияти одам ё марги инсон гардида бошад, бо маҳрум сохтан аз азодӣ ба муҳлати аз 2 то 12 сол ва бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати 5 сол ҷазо дода мешавад.
инак дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон нисбати шахсоне ки дар ворид намудан истеҳсол ва ба муомилот баровардани дорувории бесифат қалбакӣ ва ба талабот ҷавобгӯ набуда қонуншиканӣ менамоянд ҷавобгарӣ пурзур карда шуд. акнун масъулияти ширкатҳои доруворидкунанда ва кормандони муассисаҳои фармасевтӣ зиёд хоҳад шуд. мутобиқи моддаи 210 қисми 2 ба муомилот баровардани маводи дорувории ғайристандартӣ бинобар беэҳтиётӣ боиси расондани зарари вазнин ба саломатӣ ё мубталои сирояти вируси норасоии масъулияти одам ё марги инсон гардида бошад бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 10 сол ва бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати 5 сол ҷазо дода мешавад. моддаи 210 санксияи қисми 1 бо ҷарима ба андозаи аз 55,000 то 110,000 сомонӣ ва ё бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 5 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати то 3 сол ё бидуни он ҷазо дода мешавад. санксияи қисми 2 бо ҷарима ба андозаи аз 110,000 сомонӣ то 220,000 сомонӣ ва ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати то 5 сол ҷазо дода мешавад. санксияи қисми 3 бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 8 то 12 сол ва бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати 5 сол ҷазо дода мешавад. дар вақти зиён расондан ба саломатии одам, яъне ки аз истифодаи маводҳои доруворӣ ки зиён мерасонад ба саломатии одам, шахсоне ки ба қонуншиканӣ роҳ доданд аз озодӣ маҳрум карда мешавад, ба муҳлати аз 2 то 12 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. агар солҳои пешин нисбат ба шахсони воқеӣ ҷаримабандӣ ба маблағи то 2,5 сомонӣ бошад, дар таҳрири нав бошад, ин аз 2200 то 2750 сомонӣ ҷаримабандӣ карда мешавад. агар ин кирдор такроран дар давоми сол муайян карда шавад, нисбат ба шахсони воқеӣ, нисбат ба шахсони мансабдор ва нисбат ба шахсони ҳуқуқӣ, ин рақамҳо боз зиёдтар, ине ки то шахсони юридикӣ зиёда аз 22,000 сомонӣ ҷаримабандӣ карда мешаванд. мутахассисони соҳаи тиб ҳолати санитарӣ, гигиении марказҳои хизматрасонӣ ба монанди кошонаҳои ҳусн, сартарошхона ва ҳуҷраҳои стоматологиро ки ба солимии ҷомеа рабти бевосита доранд, дар пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ муҳим меҳисобанд. дар ин самт низ ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноӣ пурзур гардонда шудааст. пурзур кардани ҷавобгарӣ дар ин самт бори дигар собит намуд ки саломатии аҳолӣ ва осудагии мардум дар мадди таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат қарор дорад. бинандаҳои гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданду манзури шумо намудем. саломат бошед.